ибодат солеҳо ва сокини 64-солаи ноҳияи Рашт, ки ҳар сол барои таҷлили Наврӯз бо тамоми хонавода ба пойтахт меомад, мегӯяд имсол ҷашни асосиро дар ҳудуди ноҳия ва хонаводаи худ қайд мекунанд. Ин зан, ки дар ҷавонияш корманди идораи ҷамоат будааст, қисса мекунад, ки Наврӯзро 40 соли пеш ҳам бо шаҳомати хоса ҷашн мегирифтанд. Наврӯза дар ноҳияи худмон дар хона дар хона инами ҳавои тоза ҳам таморам ҳаста мерим ҳаста ҳамин хеле ки дар ҳамин территорияи ҳамин шаҳр ҳаста дар морам ҳаста. Худованди таоло рост бошаву рӯйдо боша ӯ вирус ба территорияи мо гузашта наметавонад, сарҳад надора ба мо. таъкиду тавсияҳои пайвастаи мақомоти тоҷик ва созмонҳои беҳдоштӣ дар робита ба эҳтиёткорӣ ва ҷилавгирӣ аз коронавирус дар остонаи Наврӯз ба фазои идона дар пойтахт асар гузоштааст. қомат афрохтани намои суманаки 30 метрӣ дар маркази пойтахт имсол диққати бисёриҳоро ҷалб кардаву як мавзӯи суҳбат дар шабакаҳои иҷтимоӣ шудааст. аммо атрофи он мисли арчаи соли нави пуродам нест. суратгирони майдони Исмоили Сомонӣ, ки мегӯянд солҳои пеш дар ин шабрӯз бекор набуданд, ҳоло дар атрофи суманак чашм ба роҳи муштарӣ ҳастанд. Якм бор дида шудам, ки дар амин иди мо одам кам омадааст. шояд аз соби касали коронавирус бошад. ҳафтаи пеш мақомоти Тоҷикистон тамрини раҳпаймоӣ ё маршировкаи донишҷӯёнро барои таҷлил аз ҷашни Наврӯзи имсола қатъ карданд. бархе аз сокинон мегӯянд саломатии инсонҳо низ муҳим аст ва хуб аст, ки мақомот аз баргузории чорабиниҳои калони пуродам пешгирӣ мекунанд. хеле ки модар фарзандашро эҳтиёт мекунад, роҳбарои моям ҳамин хеле мо эҳтиёт карда истоданд, ки мисол моям ба ҳамин ваю гирифтор нашавем, мо худдорӣ кунем. аз ҷои ҷамъиятӣ бисёр одамҳо ҳастанд. имсол мақомот ба сокинон тавсия доданд, ки ҷашнро дар ҳалқаи хонавода ва дур аз таҷаммӯи зиёди одамон қайд кунанд, то аз хатари сирояти коронавирус эмин бошанд. ҳарчанд то ҷашни Наврӯз 10 рӯзи дигар боқӣ мондааст, вале сокинон мегӯянд имсол талош мекунанд эҳтиёткор бошанд.